خبر داده بودیم صبح امروز اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با مقصد شناسایی با روزگاری مردم، افتتاح انشاءات تعیینات گوناگون و ملاقات با نمایندگان و فعالان ولایت ختلان به مرکز این ولایت تشریف آوردند، چون هر وقت استقبال راهبری دولت در این ولایت به طور شایسته برگزار شد. 27 اکتبر اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با مقصد شناسایی با روزگار مردم، افتتاح انشاءات تعیینات گوناگون، تطبیق عملی برنامه‌های دولتی، وسعت کارهای آبادانی و بنیادکاری، دیدار و ملاقات با نمایندگان و فعالان و قشرهای گوناگون اهالی به ولایت ختلان تشریف آوردند. در فرودگاه بین المللی باختر پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان را رئیس ولایت ختلان قربان حکیمزاده و دیگر شخصان رسمی گرم و صمیمی استقبال گرفتند. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در شهر باختر نخست مرکز پریناتالی ولایت ختلان را مورد بهره برداری قرار دادند. با بنیاد این مرکز معاصر طبی در سمت خدمترسانی سطح بلند طبی به مادر و کودک شرایط ارزنده فراهم آورده شد. اطلاع می‌دهند همکاران ما. 27 اکتبر اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در شهر باختر مرکز پریناتالی ولایت ختلان را مورد بهره برداری قرار دادند. مرکز پریناتالی از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان در دایره تطبیق برنامه حفظ سالمی مادر و کودک و یاری تاجیلی در همکاری با شریکان رشد با طرح زیبا و زمانوی در نزد بیمارخانه کلینیکی ولایت ختلان به نام بوری واحدوف بنیاد گردیده است. ضمن شناسایی به سرور دولت محترم امامعلی رحمان اطلاع داده شد که خدمترسانی طبی در مرکز پریناتالی ولایت ختلان در شهر باختر به معیارهای بین المللی خصوصاً به طلبات سازمان جهانی تندرستی جوابگو است. مؤسسه نوی ساحه تندرستی از 3 آشیانه عبارت بوده دارای 10 شعبه از جمله شعبه‌های قبول، تشخیص، تحلیلگاه، مادر و کودک، تولد، عملیات جراحی و احیای کلانسالان می باشد. در شعبه عملیات جراحی که در آشیانه سوم بنا جایگیر است، برای گذراندن اکثر نمود عملیات جراحی اندویدیویی دستگاه و تجهیزات ضروری وصل و نصب گردیده است که پس از جراحی بیماران بستری و به احیاگری فرا گرفته می شوند. پیش از همه سپاسگزاری خود را با پیشوای ملت اساسگزار صلح و وحدت جناب عالی امامعلی رحمان میکنم که ما طبیبان دارای چنین مرکز پریناتالی نایل گردیدیم. این هم باشد به شرافت 30 سالگی جشن استقلالیت تاجیکستان می باشد. هنگامی که ما دارای چنین مرکز شدیم، چنین تجهیزات های حاضر زمان شدیم، البته ما کوشش به خرج میدیم که خدمت رسانی اعلی صفت به مادر و کودک رسانیم. در مرکز پریناتالی ولایت ختلان که در مجموع 90 کت خواب دارد، 45 نفر متخصص دارای معلومات عالی طبی به کار تامین گردیدند که اساساً به ساکنان ولایت ختلان پیش از همه برای حفظ سلامتی مادران و کودکان نوزاد یاری بلندصفت طبی میرسانند. علاوه بر این بیش از 10 نفر به عنوان قبلا به شغل نیست همچون گروه‌های یاری رسان به کار جلب و با معاش خوب تامین شدند. در حقیقت این مرکز سطح خدمت رسانی سطح 3 را در دوش دارد، چون که تمام بیماران ولایت ختلان که در حالت وزین و نهایت وزین و جراحی‌هایی که از 2 و زیاده هستند در این مرکز بستری کرده می شود. ما با چنین مرکز خدمت رسانی نیاز داشتیم. شکرانه جناب عالی میکنیم که صاحب چنین بیمارخانه زمانوی گشتیم که با تمام تجهیزات و تکنولوژی نوی معاصر ما نائل گشتیم. این بعد ما تلاش میکنیم که دارای چنین تجهیزات نوی زمانوی که گشتیم برای پیشگیری کردن فوت مادر و کودک و حفظ سلامتی مادران و کودکان را تامین مینماییم. در مرکز پریناتالی تجهیزات حاضر زمان طبی از قبیل رنتگن رقمی، دستگاه‌های تشخیص اولتراسادا، اسباب‌های جراحی اندویدیویی، بهوش‌کنی و نفس‌دهی و دیگر تجهیزات معاصر که استحصال کشورهای پیشرفته جهان میباشند برای حفظ سالمی مادر و کودک شروع از دوره حامله‌داری تا تولد و بعد از تولد پیش بینی شده است وصل و نصب گردیده است. اینچنین در مرکز نقطه تمیزگردانی موجود است که تمام تجهیزات طبی بعد از عملیات جراحی پرره بی‌ضرر کرده می شود. برای دستگیری به واسطه اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان
барои дастгирии бевоситашон аз номи худам аз номи коллектив миннатдории худро расонам ва мо бениҳоят шод аз он ҳастем ки имрӯз ба мо муяссар гашт ки дар чунин иншооти ҳозиразамон яъне маркази перинаталии вилояти хатлон фаъолият намоем. маркази перинаталии вилояти хатлон сатҳи сеюми хизматрасонии тиббӣ ба шумор рафта имрӯз он бо тамоми таҷҳизотҳои ҳозиразамон ки ба стандартҳои ҷаҳон ҷавобгӯ ҳастанд таҷҳизонида шудааст ва ин барои мо имконият медиҳад ки мо боз ҳам беҳтару хубтар хизмати тиббии худро барои модарону кӯдакон расонида тавонем. дар ошхонаи марказ ба беморон модарони ҳомила ва модарони баъд аз таваллуди фарзанд ғизои болаззат ки асосан парҳезӣ аст бо риояи меъёрҳои беҳдоштӣ омода ва пешниҳод мегардад. барои таъмини бехатарӣ дар дохил ва беруни иншоот камераҳои назоратӣ насб шудааст. маркази перинаталии вилояти хатлон дорои системаи таъминоти нерӯи барқ, ҳавотозакунӣ, огоҳӣ аз сӯхтор ва шабакаи обрасонӣ мебошад. қобили таъкид аст ки корҳои сохтмонӣ дар ин иншооти соҳаи тандурустии мамлакат моҳи октябри соли 2017 бо дастури бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оғоз гардида дар рӯзҳои таҷдид аз ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон пурра ба анҷом расида, тӯҳфаи арзишманди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба кормандони соҳаи тандурустии вилояти Хатлон ба шумор меравад. барои хизматрасонии саривақтии тиббӣ ба модару кӯдак дар маркази перинаталии вилояти Хатлон 2 адад воситаи нақлиёти ёрии таъҷилии сайёр бо дастгоҳу таҷҳизоти зарурии муҷаҳҳаз мавҷуд аст. илова бар ин президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади боз ҳам беҳтару хубтар расондани ёрии босифати тиббӣ ба беморон ба маркази перинаталии вилояти Хатлон як автомашинаи ёрии таъҷилӣ тӯҳфа карданд. акнун бо бунёди маркази перинаталии вилояти Хатлон дар шаҳри Бохтар дар самти хизматрасонии сатҳи баланди тиббӣ ба модару кӯдак шароити арзанда фароҳам оварда шуд. тамоми табобате ки мо имрӯз мекунем аз рӯи дастгоҳҳои замонавӣ аст. масалан имрӯз бо ултрасадои замонавӣ доплер S22-ро доро гаштаем. ин таҷҳизот тамоми тифлоне ки дар батни модар дар 16-20 ҳафтаи ҳомилагӣ ки тибқи стандартҳои миллие ки ба мо ҷорӣ шудааст онҳоро дарёфт мекунем. вақте ки кӯдак дар батни модар бо нуқсонҳои модарзодӣ ба вуҷуд омадааст ин тифлонро саривақт аз батни модар ҳомилагӣ қатъ карда мешавад. маврид ба зикр аст ки беморхонаи клиникии вилояти Хатлон ба номи Бурӯи Воҳидов дар доираи вусъати тадбирҳои бунёдкориву созандагӣ ободу зебо гардида тамоми иншооти ҳудуди он таъмиру навсозӣ карда шудааст. аз ҷумла шуъбаи қабули умумии беморхона пурра навсозӣ гардида бо дастгоҳу таҷҳизоти зарурӣ таъмин шудааст. дар шуъбаи мазкур 29 нафар мутахассиси бо таҷрибаи соҳаи тиб фаъолият мекунанд. бо мақсади дастрасии сокинони вилояти Хатлон ба хизматрасонии баландсифати тиббӣ аз қабили ташхису табобат ва ҷарроҳии бемориҳои гуногун дар ин муассисаи тандурустӣ шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. инчунин дармонгоҳи машваратӣ ва табиатшифоӣ назди беморхонаи клиникӣ низ навсозӣ гардида мутахассисони гуногун ихтисос дар 8 ҳуҷраи корӣ бо истифода аз дастгоҳу таҷҳизоти навини тиббӣ ва маводи табобатӣ ба беморон хизмат мерасонанд. дар асоси дастур супуришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар беморхонаи клиникии вилояти Хатлон ба номи Бурӯи Воҳидов маркази перинаталӣ бунёд карда шуд. мақсад аз бунёди ин маркази перинаталӣ дар сатҳи баланд расонидани ёрии тиббӣ ба модару кӯдак мебошад. маркази перинаталӣ вилоятӣ ба стандартҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ буда ба тамоми таҷҳизотҳои пешрафтаи ҷаҳон муҷаҳҳаз гардонида шудааст. дар баробари қомат афрохтани ин марказ 5 бинои беморхонаи клиникии вилояти Хатлон аз таъмири асосӣ бароварда шуда қиттаҳои назди бино гулкорӣ шуда дарахтони нодир шинонида шудааст. мо табибон талош менамоем ки дар ҳифзи саломатии аҳолӣ саҳми арзанда дошта бошем. дар умум ҳудуди беморхонаи клиникии вилояти Хатлон ва маркази перинаталии навбунёд сабзкорӣ гардида гулу буттаҳои рангоранги мавсимӣ ва ниҳоли дарахтони нодири сояафкану ороишӣ шинонда шудааст. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин дар маҳаллаи зархези шаҳри Бохтар муассисаи ғайридавлатии таълимии мактаби хусусии инноватсиониро ба истифода доданд. ин муассисаи муосири таълимӣ аз ҷониби оилаи Назризодаҳо барои 480 хонанда дар як баст бунёд гардида раванди таълим дар он бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шудааст.
27 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар маҳаллаи зархези шаҳри бохтар муассисаи ғайридавлатии таълимии мактаби хусусии инноватсиониро ба истифода доданд. муассисаи таълимии хусусӣ аз таҳхона, 6 ошиёна, 22 синфхона, 5 лаборатория, ҳуҷраҳои корӣ барои омӯзгорон ва дигар иншооти ёрирасон иборат мебошад. мактаби замонавӣ дар партави сиёсати маорифпарваронаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба истиқболи сазовори 30-солагии истиқлолияти давлатӣ аз ҷониби оилаи назризодаҳо барои 480 хонанда дар Якбаст бунёд гардида, раванди таълим дар он бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шудааст. айни замон дар муассисаи нави таълимӣ 300 нафар хонанда дар 3 зина ба таҳсил фаро гирифта шуданд. мо наврасони даврони соҳиби истиқлол шукрона аз он мекунем, ки дар чунин мактабҳои замонавӣ таҳсили илм карда истодаем ва бо шарофати муҳтарам ҷаноби олӣ аз илмҳои муосир бархурдор мебошем. мо ваъда медиҳем, ки дар оянда бо дониши мукаммали худ барои ватан ва миллати азизамон хизмат менамоем. мо шукрона аз он мекунем, ки зодаи даврон соҳиби истиқлолем. имрӯз муассисаи таълимии инноватсионӣ дари худро барои мо хонандагӣ боз намудааст. ин ҳама навгонию ободкорӣ албатта бо дастгирии бевоситаи ҷаноби олӣ асосгузору сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззам миллат мебошад. мо ҷавобан ба ин ғамхориҳои сарвари давлат ваъда медиҳем, ки ба баҳои хубу аъло хонда номбардори ватани хиш мегардем. дар муассисаи ғайридавлатии таълимии мактаби хусусии инноватсионӣ дар шаҳри бохтар муосиртарин шароит барои илмомӯзӣ аз ҷумла видеопроектор бо тахтаҳои электронӣ мавҷуд буда раванди таълим ба меъёрҳои байналмилалӣ мутобиқ карда шудааст. синфхонаҳои барҳаво аз ҷумла кабинетҳои фаннии химия, физика, биология, астрономия, геометрия, табиатшиносӣ, математика, ҷуғрофия, синфхонаи компютерӣ, китобхона, китобхонаи электронӣ, омодагии дифоъи ҳарбӣ ва амсоли ин имкон медиҳанд, ки хонандагон бо истифода аз шароити арзандаи илмомӯзӣ дар ин мактаби замонавӣ таҳсил намоянд. ба ҳамаи мо маълум аст, ки забони англисӣ яке аз забонҳои байналмилалӣ ба ҳисоб меравад. муҳимияти забони англисӣ ҳангоми анҷом додани корҳои давлатӣ, таҳсил, туризм дақиқан маълум мегардад. бинобар ин мо дар ин муассиса фанни забони англисиро ба пуррагӣ хоҳем омӯхт ва номи Тоҷикистони худро бо кӯшишу маҳорати худ боло хоҳем бардошт. мо аз таваҷҷӯҳи пешвои муаззами миллат нисбати мактабу маориф ва саводнок гардонидани наврасону ҷавонон сидқан ибрози ташаккур мекунем ва дар ҷавоб мо ба пешвои миллат ваъда медиҳем, ки бо баҳои аъло таҳсил мекунем ва дорои маълумоти олӣ гардида ва ватан содиқона хизмат мерасонем. зимни шиносоӣ ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ доданд, ки бо дар назардошти эълон шудани солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф дар муассисаи ғайридавлатии таълимии мактаби хусусии инноватсионӣ дар шаҳри бохтар равияи таълим бештар ба омӯзиши илмҳои табииву риёзӣ асосан бо забони англисӣ ба роҳ монда шудааст, ки ин усули муосири илмомӯзӣ барои сайқал додани тафаккури техникии хонандагон мусоидат мекунад. мо ҷавонони даврони истиқлол сай бар он дорем, ки таҳти роҳнамоӣ ва ғамхориҳои пешвои миллат барои боз ҳам ободу зебо гардонидани тоҷикистони азиз, таълим тарбияи насли наврас, баланд бардоштани савияи дониши онҳо ва дар амал татбиқ гардонидани ҳадафҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон саҳми арзанда гузорем ва шогирдонеро тарбия карда тавонем, ки ояндасози ҷомеаи имрӯза бошанд. мо зодагони даврони истиқлол шукрона аз он мекунем, ки ҳамқадами замон ҳастему аз навгониҳои замона воқиф гашта соҳибкамолу соҳиб ихтисос ва чун ворисони арзандаи диёри хеш имрӯз ба насли ояндаи миллат тадрис дода онҳоро ба роҳи рост ҳидоят мекунем ва аз навгониҳои замона воқиф месозем. дар баробари ҳамаи ғамхориҳои пешвои миллат мо омӯзгорони ҷавонро мебояд, ки сиёсати пешгирифтаи пешвои миллатро ҷонибдорӣ карда шогирдонро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, хештаншиносӣ ва арҷ гузоштан
ба неъматҳои истиқлолият тарбия намоем. дар ҳуҷраҳои озмоишгоҳи муассиса омӯзгорони соҳибтахассус бо истифода аз асбобу айёниятҳои дарсӣ таҷрибаҳои гуногуни амалӣ мегузаронанд, ки аз машғулиятҳои дӯстдоштаи хонандагон аст. илова бар ин, дар муассисаи таълимии хусусӣ ба ҳунаромӯзии хонандагон низ таваҷҷӯҳи хоса равона шуда, синфхонаҳои барҳавову алоҳидаи таълими меҳнат барои писарон ва духтарон, ки бо дастгоҳу таҷҳизоти зарурӣ таъмин аст, таъсис дода шудааст. ба иттилои масъулон дар муассисаи ғайридавлатии таълимӣ дар шаҳри Бохтар барои таълиму тарбияи хонандагон беш аз 50 нафар ба кор ҷалб гардиданд, ки 30 нафари онҳо омӯзгорони соҳибтахассус мебошанд. чанде аз омӯзгорони ҷавони мактаби хусусии инноватсионӣ дар шаҳри Бохтар хатмкардагони донишгоҳҳои бонуфузи кишварҳои гуногуни олам мебошанд. ман яке аз ҷавонони хушбахти даврони истиқлол мебошам, ки бо дастгирии бевоситаи пешвои муаззами миллат соли 2014 донишгоҳи эпокаи ҷумҳурии Албанияро хатм намудам. имрӯз бошад ба насли ояндасози миллат фанни технологияи иттилоотиро дар мактаби хусусии инноватсионии шаҳри Бохтар таълим медиҳам. дар муассисаи мо омӯзгорони хеле пуртаҷриба бисёр мебошанд. аксарияти омӯзгорони мо донишгоҳҳои бонуфузи кишварҳои хориҷиро хатм намуда дар мактаби мазкур таълим медиҳанд. дар муассисаи мо фанҳои дақиқ ба забони англисӣ таълим дода мешавад, ки ин барои забондонии насли наврас хеле муфид мебошад. мо шукрона аз истиқлол ва сарвари хеш мекунем, ки рӯз аз рӯз сафи мактабҳои замонавӣ афзуда истодааст. кӯшиш мекунам дар илму дониш ва таълиму тарбияи насли наврас саҳми арзандае гузорам. бо мақсади ҳифзи саломатии хонандагону омӯзгорон дар муассисаи нави таълимӣ нуқтаи тиббӣ сохта шудааст, ки бо дастгоҳу таҷҳизоти зарурии кӯмаки аввалия муҷаҳҳаз мебошад. барои баргузор намудани ҷамъомаду чорабиниҳои гуногуни фарҳангиву оммавӣ дар ошёнаи панҷуми бинои муассиса толори маҷлисӣ бо 70 ҷойи нишаст сохта шудааст. дар китобхонаи муассиса шумораи зиёди адабиёти таълимию бадеӣ мавҷуд аст, ки хонандагон имкон доранд аз ин ганҷинаи бебаҳо бо самар истифода намуда дониши худро сайқал диҳанд. тамоми синфхона, ҳуҷра ва роҳравҳои муассиса дар фасли сармо бо шабакаи худӣ гарм карда мешаванд. қобили таъкид аст, ки барои таъмини хонандагони ноҳияҳои дурдасти мамлакат дар ошёнаҳои панҷум ва шашуми муассисаи таълимӣ хобгоҳ барои 160 нафар ҷойгир карда шудааст, ки дорои шароити зарурӣ мебошад. дар таҳхонаи бинои таълимӣ ошхонаи барҳавои замонавӣ бо 100 ҷойи нишаст мавҷуд аст, ки ба хонандагон ғизоҳои гарму болаззат омода ва пешниҳод мегардад. дар саҳни муассисаи таълимӣ барои тарғиби тарзи ҳаёти солим майдончаи муосири варзишӣ сохта шудааст, ки дар он хонандагон бозиҳои футболи хурд, волейбол ва баскетбол баргузор менамоянд. ҳадаф аз бунёди муассисаҳои наву замонавии таълимӣ таи солҳои охир дар ҷумҳурӣ фароҳамсозии шароити арзанда барои таълиму тарбияи насли оянда аст. мо оилаи назризодаҳо дар партави дастури супориш ва ҳидоятҳои асосгузори сулҳи ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати фароҳам овардани шароити арзандаи таҳсил барои насли наврасу ҷавон иқдом гирифтем, ки як муассисаи таълимии инноватсионӣ дар шаҳри Бохтар бунёд намоем. раванди таълим дар муассисаи мо пурра бо усули аврупоӣ ба роҳ монда шуда, хонандагон аз барномаҳои таълимии ҳозиразамон бархурдоранд. ҳадафи мо аз бунёди ин муассиса то андозае ҳам бошад дар рушди маорифи мамлакат ва ба ин восита тарбияи хонандагон болоёқат ҳиссаи арзанда дошта бошем. миннатдории самимонаи худро ба пешвои муаззами миллат мерасонем, ки мо соҳибкоронро ҳамеша дастгирӣ мекунанд ва дар ҷавоб ба ин дастгириҳояшон талош мекунем барои ободии ватанамон саҳми босазои худро гузорем. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сатҳу сифати корҳои сохтмонӣ ва тарҳи бинои муассиса баҳои баланд дода, иқдоми созандаи соҳибкори ватаниро намунаи ибрату шоистаи таҳсин арзёбӣ карданд. пас аз шиносоӣ бо шароитҳои фароҳам гардида дар саҳни муассисаи нави таълимии хусусӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади бунёди муассисаи таълимии томактабӣ барои 200 нафар тарбиятгиранда санги асос гузоштанд. тибқи лоиҳа боғчаи кӯдакон аз 3 ошёна ва 10 ҳуҷраи барҳавои таълимӣ иборат буда, бо тарҳи муосир ва ҷавобгӯ ба меъёрҳои замони муосир сохта мешавад. саҳн ва атрофи муассисаи ғайридавлатии таълимии мактаби хусусии инноватсионӣ дар шаҳри Бохтар сабзкорӣ шуда, бо гулу буттаҳои мавсимии ороишӣ зиннат ёфтааст.
президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри бохтар ҳамчунин муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16-ро ифтитоҳ намуданд. муассисаи нави таълимӣ аз лиҳози меъморию сохтмонӣ ва имконияти мусоиди таълиму тарбия дар шаҳри бохтар камназир аст. 27 октябр дар маркази вилояти Хатлон шаҳри Бохтар асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамчунин дар маросими мавриди баҳрабардорӣ қарор додани бинои наву замонавии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16 иштирок намуданд. ин муассисаи таълимӣ дар доираи дастуру супоришҳои бевоситаи сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва маблағгузории ширкати чинии Синахидро Тоҷикистон бо харҷи зиёда аз 10 миллион сомонӣ бунёд карда шуда аз лиҳози меъморию сохтмонӣ ва имконияти мусоиди таълиму тарбия дар шаҳри Бохтар назираш кам аст. зимни шиносоӣ бо шароити таълиму тарбия ба президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ дода шуд ки мактаби мазкур барои 640 хонанда дар ду баст пешбинӣ гардида корҳои сохтмониро коргарону мутахассисони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Диаманка ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Сарҳадсоз дар асоси лоиҳа ва тарҳу услуби хоси сохтмонию меъморӣ бо сатҳу сифати баланд ба анҷом расонидаанд. бинои асосии мактаб ки аз 3 ошиёна иборат аст дорои 32 синфхонаи муҷаҳҳаси фаннӣ ва ҳуҷраҳои корӣ барои омӯзгорон мебошад. ҳамаи синфхонаҳои мактаб аз ҷумла синфхонаи химия, биология, асосҳои кор бо компютер, физика, математика, омӯзиши забонҳои хориҷӣ, омодагии ибтидоии ҳарбӣ ва ҳунаромӯзӣ бо пешрафтатарин технология ва воситаҳои муосири илмомӯзӣ ба монанди тахтаҳои электронӣ ва компютерҳо муҷаҳҳаз гардидааст ва дар ин баробар ҷиҳати сайқал додани дониши хонандагон 3 озмоишгоҳ амал мекунад ки истифодаи онҳо дар раванди таълим аз таҷрибаи самаровар дар соҳаи маориф ба ҳисоб меравад. мо миллати сарфарозу хушиқболем, парвардаи озодиву истиқлолем, ин дамбари пешвои миллат яксар аз бахти баланди хештан меболем. муҳтарам пешвои муаззами миллат, мо насли навраси ҷомеа шукргузор аз он ҳастем ки дар фазои тинҷиву амнияти кишвари азизамон зиндагӣ мекунем. ин амнияту тинҷӣ ва сулҳу суботи саросарии ватан маҳз аз талошҳои шабонарӯзии шумо муҳтарам ҷаноби олӣ ба даст омадааст. хуш омадед пешвои муаззами миллат. муҳтарам ҷаноби олӣ, ман ба омӯзиши фанҳои табиӣ риёзӣ шавқу рағбати комил дорам. ҳамзамон гирандаи стипендияи президентӣ мебошам. соли таҳсили 2020-2021 дар озмуни ҷумҳуриявии мактаббачагон аз фани биология иштирок карда сазовори ҷои ифтихорӣ гардидам. хуш омадед муҳтарам ҷаноби олӣ. Сын таджиков, лидер наш, приветствуем мы вас. Вы гордость наша и опора. Приветствуем мы вас. И рядом с вами мы идем. И ваш язык любя, мы все на русском языке приветствуем вас. ба таъкиди пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳадафи ҳукумати мамлакат аз фароҳам сохтани шароити беҳтарин дар муассисаҳои таълимӣ аз он иборат аст ки бо истифода аз чунин имконияти мусоид насли наврасу ҷавон илму дониш омӯзанд, касбу ҳунарҳои замонавиро аз худ намоянд ва дар оянда ба халқу ватан содиқона хизмат кунанд. аз омӯзгорону роҳбарияти ин боргоҳи илму маърифат даъват карда шуд ки бо истифода аз шароити хуби дар ин муассиса муҳайё гардида ба сатҳу сифати таълиму тарбияи насли наврасу ҷавон таваҷҷӯҳи бештар зоҳир намоянд. шукри ваҳдат, шукри бахти пойдо, пешво дорем ифтихор, бемалол аз заҳмати пайвастааш, гулгулафшон аз меҳан чун баҳор. раҳ ёфтию дар шаби торик давидӣ, ҳангоми саҳар чун шафақи субҳ дамидӣ, бо хуни ҷигар сулҳ биёвардӣ ба мардум, бар чашми ғаразноки аду хок шабидӣ. ай шоҳи аҷам хуб ба мақсад бирасидӣ, мехост ки абри сияҳе рӯи ту пӯшад, раъде шудию пардаи он абр даридӣ, то хавфу хатар дур бигардад зираҳи халқ, фарҳод шудӣ синаи кӯро бидаридӣ.
ای شاه عجم خوب به مقصد برسیدی. мактаб ҳамчунин дорои бунгоҳи тиббӣ, ошхона барои 100 нафар, маҷлисгоҳ бо 320 ҷои нишаст ва толори васеъу барҳавои варзиш мебошад. толори варзишӣ ки барои машқу тамрини намудҳои гуногун пешбинӣ шудааст, пеш аз ҳама дар тарғиби тарзи ҳаёти солим байни хонандагон ва омода намудани варзишгарони оянда нақши асосӣ хоҳад дошт. имрӯз барои мо омӯзгорону хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16 шаҳри Бохтар боиси ифтихор ва сарфарозист ки бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгирӣ ва иқдомҳои созандаву бунёдкори пешвои муаззами миллат чунин як муассисаи таълимию хуштавру замонавиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. мо омӯзгорон дар оянда кӯшиш менамоем ки насли наврасро дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ ба воя расонида ва дар баланд бардоштани саҳвияи дониши онҳо ба камол расонидани наврасону ҷавонони баркамоли миллат нақши худро гузорем. дар муассисаи таълимӣ 45 нафар коргар кор ва фаъолият менамоянд ки 30 нафари онҳоро омӯзгорон ташкил медиҳанд. имрӯз басо фароманду шод аз он ҳастем ки дар шаҳри мо як мактаби хубу замонавӣ با تمام تجهیزات‌های معاصر، کابینت‌های مجهز ساخته به استفاده داده شد. میانه‌داری به پایان خویش را به اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم پرزیدنت عزیزمون میرسونیم که غمخواری و پشتیبانیشان نسبت به علم و معارف و نسل نورس خیلی زیاد میباشند. дар ин мактаб ҳамчунин як буххонаи дорои таҷҳизоти муосири бо ангишт фаъолияткунанда сохта ба истифода дода шудааст ки дар мавсими сармо тамоми синфхонаҳо бо гармӣ таъмин карда мешавад. ҳудуди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16 ки 2 гектарро ташкил медиҳад, ҳамзамон дар фазои кушод майдончаҳои муосири варзишӣ аз қабили футболи хурд, баскетбол, волейбол ва теннис бунёд гардида, барои гузаронидани дарсҳои амалии омодагии ҳарбӣ як майдончаи замонавӣ низ сохта шудааст. Funny.
пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази вилояти Хатлон ҳамчунин коргоҳи мебелсозии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Акобирро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Дар коргоҳи мазкур асосан мизу курсиҳо барои хона ва муассисаҳои таълимӣ, мебел барои коргоҳу ошхона ва маҷмӯи мебел барои манзилҳои истиқоматӣ истеҳсол карда мешавад. 27 октябр дар шаҳри Бохтар бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон коргоҳи мебелсозии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Акобир мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. коргоҳи мазкур аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Нуралӣ Бекназаров бо харҷи қариб 3 миллион сомонӣ сохта шуда дар ин ҷо асосан номгӯи зиёди мебел аз қабили мизу курсиҳо барои хона ва муассисаҳои таълимӣ, мебел барои коргоҳу ошхона ва маҷмӯи мебел барои манзилҳои истиқоматӣ истеҳсол карда мешавад. дар маҷмӯъ иқтидори солонаи коргоҳ коркарди зиёда аз 15 000 тахтаҳои махсус ба монанди ДСП, МДФ, ДВП ва истеҳсоли 600 маҷмӯи мебелҳои гуногуни мулоим буда дастгоҳу таҷҳизоти зарурӣ аз хориҷи мамлакат аз ҷумла Туркия, Италия ва Чин ворид карда шудааст. раванди истеҳсоли мебел ки аз ҷониби мутахассисони соҳаи саноат мураккабтарин кор дониста мешавад, дар асоси дархости ташкилоту муассисаҳо ва аҳолӣ пурра дар дохили корхона сурат мегирад. ашёи хом ба монанди чӯбу тахта, фурнитура ва дигар қисмҳои металлӣ ки барои истеҳсоли мебел зарур аст, аз хориҷи мамлакат ворид карда мешавад. ба гуфти масъулони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Акобир, тамоми намуди мебел ки дар ин ҷо истеҳсол карда мешавад аз лиҳози тарҳ ва сифат ҷавобгӯи стандартҳои замони имрӯз буда дар бозори Тоҷикистон харидорони бештар доранд. ҳадафи чоруми ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон саноаткунонӣ бо суръати кишвар мебошад. мо ҳамчун соҳибкори ватанӣ барое ки дар ин ҳадаф саҳми худро гузоштанд, ин коргоҳи мебелбарориро таъсис додем. зиёда аз 20 нафар сокинони шаҳри Бохтар дар ин корхона кору фаъолият мекунанд. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Акобир барои кормандон шароитҳои замонавӣ, музди маоши баланд, хӯроки гарм таъмин менамояд. аз ин пас сокинони шаҳри Бохтар, ноҳияҳои наздики он дилхоҳ вақт омада мебелҳои хоҳиши худро барои мо пешниҳод менамоянд. ҷамъияти мо сари вақт бо сифати баланд ва бо нархи дастрас дархости мизоҷонро иҷро мегардонад. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба иқдоми соҳибкор баҳои баланд дода таъсиси чунин коргоҳҳоро дар таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти ватанӣ муфид арзёбӣ намуданд. аз ҷумла таъкид карда шуд ки дар вақти истеҳсоли мебел пеш аз ҳама таваҷҷӯҳ ба сифат ва тарҳи он равона карда шавад. зеро имрӯз дар бозор молу маҳсулоте метавонад рақобатпазир бошад ки дорои сифати баланд ва ҷавобгӯи замони муосир аст. бо дарки муҳимияти ин масъала масъулони коргоҳи навтаъсис мутахассисони варзидаро ба кор ҷалб намуда дар вақти истеҳсоли ҳама намуди мебел ашёи сифаташ баландро истифода мебаранд. бо ибтикору дастгириҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корхонаҳои истеҳсолӣ бунёд гардида, мо духтарони маҳаллӣ ба ҷои кори доимӣ таъмин гардидем. аз тарафи соҳибкор барои кормандон шароитҳои замонавӣ, маоши баланд, сару либоси корӣ, хӯроки гарм таъмин карда шудааст. дар саҳни ҳавлии коргоҳи нав маҳсулоти истеҳсолкардаи корхонаҳои саноатии шаҳру ноҳияҳои минтақаи Бохтари вилояти Хатлон ба намоиш гузошта шуд. дар корхонаҳои саноатии вилоят дар давоми 9 моҳи соли равон ба ҳисоби 7 миллиарду 81 миллион сомонӣ молу маҳсулот истеҳсол карда шудааст, ки дар қиёс ба ҳамин давраи соли гузашта 1 миллиарду 76 миллион сомонӣ зиёд мебошад. бахшида ба 30-мин солгарди истиқлоли давлатӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон 66 коргоҳ корхонаи нави саноатӣ бо фарогирии 700 ҷойи корӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд ва дар 15 иншооти дигар корҳои сохтумонӣ ва васлу насби хатҳои технологӣ идома дорад.
президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар минтақаи саноатии шаҳри бохтар коргоҳи истеҳсоли мебел ва сардхонаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди баракати истиқлолро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. коргоҳи мебелсозӣ ва сардхона аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Анваршоҳ Шодмонзода бунёд карда шудааст. 27 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар минтақаи саноатии шаҳри бохтар коргоҳи истеҳсоли мебел ва сардхонаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди баракати истиқлолро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. коргоҳи мебелсозӣ ва сардхона дар майдони қариб 1 гектар аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Анваршоҳ Шодмонзода бунёд карда шудааст. зимни шиносоӣ бо раванди истеҳсоли мебел таъкид карда шуд ки тибқи баҳогузории озмоишгоҳӣ маҳсулоти коргоҳ аз лиҳози намуд ва сифат ба стандартҳои замони имрӯз ҷавобгӯ мебошад. вобаста ба фармоиш ва талаботи бозор дар ин коргоҳи навбунёд зиёда аз 30 номгӯи мебел аз қабили ҷевону рахтихоб, мизи курсӣ барои хона, корхона, ошхона ва муассисаҳои таълимӣ истеҳсол карда мешавад. дастгоҳу таҷҳизоти замонавии мебелсозӣ аз ҷумҳурии мардумии чин ворид ва дар коргоҳ васлу насб карда шудааст. ба таъкиди сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба истифода додани чунин коргоҳҳо ки асосан молу маҳсулоташон воридот ивазкунанда ва ба содирот нигаронида шудааст, дар роҳи расидан ба ҳадафи чоруми миллии саноатикунонии босуръати мамлакат қадами устувор ба ҳисоб меравад. бо назардошти аҳамияти бузурги ҳадафи мазкур, имрӯзҳо дар шаҳру ноҳияҳои вилоят, хусусан дар шаҳри бохтар аз ҷониби соҳибкорони ватанӣ дар заминаи технологияи муосиру инноватсионӣ коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ бунёд карда мешаванд. сардхонаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди баракати истиқлол низ ба таври замонавӣ сохта шуда барои нигаҳдории маҳсулоти гуногуни кишоварзиву маводи ғизоӣ имконияти васеъ дорад. аз ҷумла дар сардхона ки аз 5 қисм иборат аст, имкони захира намудани 1500 тонна сабзавоту мева ва 100 тонна гӯшт мавҷуд мебошад. дар сардхона дастгоҳу таҷҳизоти зарурӣ ки ҳарорати дохилии иншоотро мутобиқ ба меъёр нигоҳ дошта сифати хуби маҳсулотро таъмин менамояд, насб гардидааст. корхонаи истеҳсоли мебел ва сардхонаро мо барои таъмин намудани бозори дохилӣ бо маҳсулоти дохилӣ ба истифода додем ки зиёда аз 30 нафар ҷойи корӣ дар он таъсис дода шудааст. бо мақсади рушди соҳибкорӣ таъсис додем. дар ин сардхонаҳо маҳсулоти озуқаворо, яъне аз қабили сабзавот, мева, гӯшт зиёда аз 8 то 1 сол нигоҳ дошта мешавад. мо аслан бо хоҷагӯи деҳқонӣ ҳам шаҳри бохтар, ҳам ноҳияи гирди атроф бо шаҳри турсунзода ҳам шаҳрномаҳо бастагием, харидорӣ карда оварда дар шаҳри бохтар нигоҳ дошта захира мекунем. корхонаи мебел бошад, бо технологияҳои инноватсионии нав таъсис дода шудааст. айни замон дар сардхона дар алоҳидагӣ ангур, сабзӣ ва гӯшт нигоҳдорӣ карда мешавад. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷиҳати бештар намудани теъдоди чунин сардхонаҳо дар ҳудуди шаҳри бохтар ва дигар навоҳии вилояти хатлон масъулонро вазифадор намуданд. зеро вилояти хатлон аз минтақаи калидии аграрии тоҷикистон буда, таъминоти аҳолии ҷумҳурӣ бо аксар номгӯи маҳсулот аз фаъолияти кишоварзони он вобастагии амиқ дорад. соҳибкори маҳаллӣ Анваршоҳ Шодмонзода иқдом гирифтааст ки оянда дар минтақаи саноатии шаҳри бохтар боз як коргоҳи истеҳсоли обҳои рангаи ташнашикан бунёд намояд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон баъдан дар шаҳри бохтар маркази стоматологии вилояти хатлонро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. бинои нави дуошиёна бо тарҳи муосир сохта шуда дар таҳхонаи он ҳуҷраҳои ёрирасони табобати дандон ҷойгир карда шудааст ки барои беморон шароити муосири табобати дандон фароҳам оварда шуд. 27 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар маркази вилояти хатлон шаҳри бохтар маркази стоматологии вилояти хатлонро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. бинои нави дуошиёна бо тарҳи муосир сохта шуда дар таҳхонаи он ҳуҷраҳои ёрирасони дандонпизишкӣ ҷойгир карда шуданд ки барои беморон шароити муосири табобати дандон фароҳам оварда шуд. дар асоси лоиҳа маркази стоматологии вилояти хатлон аз 4 шуъба аз ҷумла шуъбаҳои муолиҷавӣ, ҷарроҳӣ, кӯдакона ва ғайра иборат буда бо дастгоҳу таҷҳизоти навтарини тиббии истеҳсоли кишварҳои пешрафтаи дунё муҷаҳҳаз гардонда шуданд. бахшида ба 30 солагии истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон
مرکز استоматологی ولایت ختلان دارای بینای دوشانه و تخانه شد که این هم یکی از پیشروی‌ها در ساحه تندرستی میباشد. پیش از همه میان‌داری طبیبان ولایت را با اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان میرسانیم. ما وعده میدیم که سطح و صفت خدمترسانی استоматологی را ولایت را در سطح بلند می‌برداریم و این چنین گفتنی هستم که دویمونو با وطن صادقانه خدمت میکنیم. مرکز استоматологی ولایت ختلان دارای 3 شعبه میباشد: شعبه معالجوی، شعبه جراحی جاغ و روی و شعبه دندانشینانی و اینچنین از حجره‌های کودکانه و نورسان، شعبه دندانسازی و اینچنین حجره‌های دندان تیارکنی میباشد. پیشتر در مرکز ما حجره‌ها خرد و تنگ بودند. حاضر شکر دوران استقلالیت که ما صاحب چنین بینای زمانوی شدیم. مساحت عمومی بینای نوبنیاد 960 متر مربع را تشکیل می‌دهد. برای تشخیص سریع‌وقتی، دقیق و زود معین نمودن بیماری‌های استоматологی، طبابت، پرمکونی، جراحی جاغ و با صفت ساختن دندان 15 تجهیزات نو خریداری کرده شده است. دستگاه و تجهیزات طبی از جانب وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان خریداری و وصل و نصب گردیده است که از این پس برای تشخیص و طبابت صحیح و سریع‌وقتی بیماران استفاده می‌شوند. فرمایشگر بنا ریاست ساختمان اساسی ولایت ختلان بوده، آن با صفت بلند و جوابگو به طلبات زمان امروزه بنیاد کرده شده است. از جانب جدیمه صابرسم در ولایت ختلان مرکز استоматологی ولایت ختلان ساخته به استفاده داده شد که بنا با تمام تجهیزات زمان معاصر مجهزانده شد. کارهای ساختمانی از طرف شرکت جدیمه صابرسم با صفت اعلی به اتمام رسانده شد. در رفت کارهای ساختمانی 150 نفر کارگر با جای کار تامین کرده شد. مرکز استоматологی ولایت ختلان در دایره نقشه چاره‌بینی ها بخشیده به جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت ختلان ساخته شده برای طبیبان امکانات سازگار فعالیت تشکیل گردید. عین حال ما در حجره بعد جراحی قرار داریم. بیمارانی که جراحی میشوند حالتشان کمتر وزن‌تر میشد. ما به حجره بعد جراحی آورده بستر مینماییم. توسط دستگاه نو ما بیمارانی که بعد جراحی حالتشان وزن‌تر میشد ما در اینجا خوابانده با همین تجهیزات نو کمک میرسونیم. طبیبان با استفاده از دستگاه و تجهیزات معاصر می توانند به ساکنان خدمت بلند طبی رسانند. تحلیل ها نشان می دهند که سالهای آخر شماره نفرانی که از بیماری های دندان شکایت می کنند افزایش یافته است و بنیاد مرکز نو زمانوی سریع‌وقتی می باشد. پس از مورد استفاده قرار گرفتن مرکز استоматологی در مرکز مأموری ولایت ختلان شهر باختر بیشتر از 50 نفر طبیبان به خصوص کادرهای جوان بیشتر از حساب زنان با جای کار دائمی تامین گردیدند. در مرکز نو که پر با دستگاه‌های معاصر تشخیصی تامین است، طبیبان می توانند همه گونه عملیات جراحی‌های استоматологی را با موفقیت و صفت بلند انجام دهند. امروز با اشتراک اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان باز یک بیمارخانه کلینیکی در شهر باختر با تجهیزات‌های زمانوی تجهیزانیده شده به استفاده قرار داده شد. این تحفه از طرف جناب عالی بهر کارمندان ساحه استоматологی بهترین تحفه در جشن 30 سالگی استقلالیت می باشد. ما طبیبان نسل استقلال با این همه غمخواری جناب عالی وعده می دهیم که هرچی بهتر و خوبتر کار و فعالیت استоматологی را پیش می بریم و به مردم هرچی بهتر خوبتر خدمت می رسونیم. شعبه جراحی ما عین حال همه نمود جراحی گذرانده می شود. همین شعبه ما با تجهیزات‌های نو تجهیزانیده شده است و کار ما رو خیلی آسان و خوبتر و بهتر میکنه. پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان ضمن شناسایی از مرکز استоматологی ولایت ختلان به صفت کارهای ساختمانی اجرا گردیده بهای بلند داده با طبیبان صحبت آزاد و صمیمی انجام دادند. پرزیدنت مملکت تاکید کردند که دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان در سیاست پیشگرفته خود تامین رشد ساحه تندرستی را یکی از هدفهای افضلیتناک قرار داده، همساله مبلغ گذاری را در این سمت افزایش می‌دهد تا که سالمی
солимии ҷомеа ки боигарии давлат аст бе мушкилӣ таъмин карда шавад. сардори давлат табибонро бо муҳайё гардидани чунин шароит ба хизмати софдилона, иҷрои саривақтии масъулият, риояи одоби муошират бо корафтодагон ҳидоят намуданд. баъди ба фаъолият оғоз кардани маркази стоматологии вилояти хатлон дар шаҳри бохтар, сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ беҳтар, табобати оризаҳои дандон осон сурат мегирад ки ин омил аз рушди соҳаи тандурустӣ ба хусус бахши дандонпизишкӣ дар вилоят ба ҳисоб меравад. миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат, асосгори сулҳу ваҳдати миллӣ ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки соҳиби як бинои замонавӣ гардидем. ман ҳамчун мутахассиси ҷавон дар ин маркази нав кор ва фаъолият карда истодам ва ҳаракат мекунем ки аз ин дастгириҳои пешвои миллат бетараф набуда барои солимии ҷомеа, барои пешрафти давлат, барои пешрафти Тоҷикистони азиз хизматгузор бошем. шинондани дарахтони сояафкани ороишӣ, гулу буттаҳои мавсимӣ ва бисёрсола, насби нишастгоҳҳои замонавӣ назди бинои навбунёди маркази стоматологии вилояти хатлонро ободу назаррабо гардонда ба ҳусни шаҳри бохтар зебоӣ зам кардааст. имрӯз пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар кӯчаи Садриддин Айнии шаҳри Бохтар ҳамчунин бинои нави маркази тибби хатлонро ифтитоҳ намуданд. ин маркази тиббӣ дорои 40 кат буда, дар як рӯз имкони қабули бештар аз 60 нафар беморро дорад. 27 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари кории худ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон дар кӯчаи Садриддин Айнии шаҳри Бохтар дар расми ифтитоҳи бинои нави маркази тибби Хатлон иштирок намуданд. тибқи лоиҳа бинои маркази тибби Хатлон аз таҳхона ва 5 ошёна иборат буда бо сифати баланди меъморию шаҳрсозии муосир бунёд гардидааст. корҳои сохтмонӣ дар иншоот соли 2019 оғоз гардида, бинои нав дар заминаи дастгириҳои ҳамешагии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бахшида ба ҷашни фархундаи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби оилаи Назаровҳо сохта шудааст. сипосгузорӣ мо табибон аз таваҷҷӯҳи зиёди асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки ба соҳаи тандурустӣ таваҷҷӯҳи бениҳоят зиёд доранд ва имрӯз мо табибон иқдом гирифтем ки дар маркази вилояти Хатлон шаҳри Бохтар муассисаи ташхисию табобатии маркази тибби Хатлон ки давоми 13 сол фаъолият менамуд, аз бинои 2 ошона иборат буд ва имрӯз бинои 5 ошона сохта ба истифода дода шуд ва дар ин марказ табибон имрӯз имконият доранд ки аз таҷҳизотҳои пешрафтаи муосири тиббӣ, ташхисию табобатӣ ба монанди таҷҳизотҳои муоинаи даруннигорӣ, эндоскопӣ, эндовидеоҷарроҳӣ, ултрасадои доплерӣ ва дигар таҷҳизотҳое ки барои ташхису табобати беморон имрӯзҳо зарур аст, мо дар ин марказ таъмин намудем. дар рафти корҳои сохтмонӣ бештар аз 100 нафар мутахассисону коргарон аз ҳисоби сокинони маҳаллӣ бо ҷои кори мавсимӣ таъмин буданд. дар шуъбаҳои маркази тибби Хатлон аз ҷумла шуъбаҳои дармонгоҳӣ, ҷарроҳӣ, табобатӣ, эҳёгарӣ ва ғайра ки бо таҷҳизоти муосири ташхису табобатӣ таъминанд, барои муолиҷа ва табобати беморон шароити мусоид муҳайё гардидааст. дар ошёнаи якуми бино шуъбаи дармонгоҳӣ иборат аз ҳуҷраи табибони ҷарроҳ, урология, қалб, стоматология, эндовидеоскопӣ, ташхиси сурхруда, меъда, рудаи 12 ангушта, роҳҳои нафас ва таҳлилгари ҷигар, сабти барқии дил, ултрасадо ва ғайра ҷойгир мебошанд ки барои саривақт муоина ва табобати беморон пешбинӣ гардидаанд. дар беморхона таҷҳизоти нави эндоскопӣ мавҷуд мебошад ки аз гастроскопия барои муайян намудани бемориҳои сурхруда, меъда, рудаи 12 ангушта, колоноскопия барои муайян намудани бемориҳои рудаи ғавз, бронхоскопия барои муайян намудани бемориҳои роҳҳои нафас ва халидохоскопия истифода мешаванд. аз ин пас мо метавонем бо истифодаи ин асбобҳо беморонро ташхис ва табобат кунем.
мо табибон аз ин дастгириҳо ҳавасманд шуда аз ҳама имкониятҳои мавҷуда истифода намуда ваъда медиҳем ки ба аҳолии диёрамон содиқона хизмати тиббӣ мерасонем. ҳамзамон дар беморхона ҳуҷраҳои ташхиси ултрасадоии қалб, ҳуҷраи қабул, гиёҳдармонӣ, озмоишгоҳи клиникиву биохимиявӣ, осебшинос, ҳуҷраи хатна, китобхона барои бозомӯзии табибон, ҳамшираҳои шафқат ва шунавандагони шуъбаи донишкадаи таҳсилоти баъдидипломии кормандони соҳаи тандурустии вилояти Хатлон, коллеҷҳои тиббӣ ва донишҷӯёни факултети биохимияи донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав фаъолият менамоянд, ки яке аз дастовардҳои навини маркази навбунёд ба шумор мераванд. Ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки маркази тибби Хатлон дорои 40 кат буда имкони қабул кардани бештар аз 60 нафар бемор дар як рӯзро доро мебошад. Дар ошёнаи дуюм ва сеюми бино шуъбаҳои эҳёгарӣ, ҷарроҳӣ ва беморони амрӯзи даруна, ошхона, амалиётхона, ҳуҷраҳои табибон, бастубанд ва доругузаронӣ фаъолият менамоянд. мо метавонем ки барқароркунии пайвандакҳои сипаршакро ҷорӣ намоем ва дар баробари ин амалиётҳои ҷарроҳӣ эндопротезӣ кунунӣ буғумҳо ки ҳозир бисёр беморҳо ба ҳамин ҷарроҳиҳо муҳтоҷ мебошанд, мо метавонем бо як нархи дастрас ин амалиёти ҷарроҳиро дар ин марказ ҷорӣ намоем ва ҳам шикасти устухонҳои дарозрӯя бо истифода аз пайвандакҳои қулфакдор ки мо ҳам дар устухонҳои рон, ҳам дар соқ, ҳам дар бозу васеъ истифода мебарем ва бо асбобҳои нав мо харидорӣ кардем ва дар ин марказ метавонем инро бо васеътар истифода барем, ки метавонад бе буриши мавқеи шикаст бо махсусан асбоби равонакунанда мо ҳамон пайвандаки қулфакдорро ба устуғон дохил мекунем ва бо муроватҳо мустаҳкам мекунем. ин имкон медиҳад ки бемориҳо бе гузоштани иловагии бандинаи каҷӣ роҳ гарданд ва часпиши устухонҳо тезтар барқарор шавад. толори маҷлисгоҳи замонавӣ, ҳуҷраҳои маъмурӣ, ҳуҷраҳои таълимӣ ҳамчун базаи илмию клиникӣ мавҷуданд, ки барои пешбурди фаъолияти минбаъдаи кормандон нигаронда шуданд ва барои такмилу баланд бардоштани донишу малакаи касбии кормандон мусоидат менамояд. дар маркази тибби Хатлон, ки бо таҷҳизоти муосири ташхисӣ ва муолиҷавӣ таъмин мебошад, мушкилтарин ҷарроҳиҳо аз ҷониби табибони соҳибтаҷриба гузаронда мешаванд, ки пеш аз ин беморон ба пойтахти мамлакат мерафтанд, ки ин вақт ва харҷи зиёдро талаб мекард. акнун бо дастрасии дастгоҳу таҷҳизоти нави тиббии пешрафтаи ҷаҳонӣ мушкилоти чандсолаи соҳаи тандурустии маркази вилоят ҳал гардида сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ беҳтару хубтар мегардад. имрӯзҳо тибқи сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мо дар зери осмони софу беғубор дар тинҷию оромӣ кор ва фаъолият карда истодаем. Маркази тиббии Хатлон давоми 13 соли охир фаъолият менамояд ва имрӯз файзу баракоти истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистони азизамон аст, ки дар маркази шаҳри Бохтар, дар маркази вилояти Хатлон боз як муассисаи нави табобатӣ бинои 5 ошёнаи маркази тиббии Хатлон ба истифода дода шуд. Мо кормандон бо як рӯҳияи баланд, бо дастгирии бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки ба соҳаи тиб ниҳоят диққати ҷиддӣ медиҳанд, ба кор ва фаъолият шурӯъ менамоем. Маркази тиббии Хатлон бо таҷҳизотҳои ҳозиразамони пешрафтаи муосир таъмин карда шудааст, то ин ки соҳаи хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ беҳтару хубтар гардад. Бо ин таҷҳизотҳо кори мо хело беҳтар мешавад ва ёрии мо ба халқ боз ҳам беҳтар мегардад. асосан ҷарроҳиҳо бидуни буридан бо роҳу усулҳо ва таҷрибаи пешрафтаи тибби муосир бо истифода аз таҷҳизоти ҳозиразамони эндовидеоҷарроҳӣ анҷом дода мешаванд, ки ташхису муоинаи беморон ба пуррагӣ муайян карда шуда, амалиётҳо бо тарзи ҷарроҳии хурд зуд барқароршавии ҳолати беморон бе хунравии зиёд бо муваффақият анҷом дода мешаванд. дар маркази тибби Хатлон ҷарроҳиҳо дар роҳҳои талхагузар, дар ҷигар, дар меъдаву рӯда, дар бемориҳои занона яъне гинекологӣ
дар соҳаи ортопедия бо усули эндовидеоҷарроҳӣ анҷом дода мешаванд. бартарии ин усул, яъне усули эндовидеоҷарроҳӣ дар беморон аз усули анъанавӣ, яъне буридани ҷарроҳати калон, дар он аст ки бо сурохиҳои хурд гузаронида мешавад, кам талафот ёфтани хун, зуд шифо ёфтани бемор бартариҳои зиёд дорад. баъди ба фаъолият шурӯъ кардани маркази тибби Хатлон шумораи кормандони тиб ва ғайри тиббӣ бештар аз 40 нафарро ташкил медиҳанд ки шумораи духтарони маълумоти олидор 10 нафар, маълумоти миёнаи тиббӣ ба 15 нафар баробар шуд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳангоми шиносоӣ ба шароити фароҳамгардида иқдоми соҳибкорони маҳаллиро барои бунёди маркази тибби Хатлон ва пурра муҷаҳҳаз гардондани беморхонаро бо таҷҳизоти нави тиббӣ дар шароити мураккаби имрӯзаи ҷаҳонӣ намунаи олии рушди тибби хусусӣ дар мамлакат арзёбӣ карданд ва изҳор доштанд ки бояд табибон аз имкониятҳои замони муосир пурсамар истифода бурда ба мардум хизмати босифати тиббӣ расонанду баҳри ҳифзи солимии ҷомеа саҳми худро гузоранд. Мавриди зикр аст ки давоми 30 соли соҳибистиқлолии кишвар дар асоси дастгириҳои бевоситаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи тандурустии вилояти Хатлон рушд карда маблағгузорӣ ба ин соҳаи афзалиятнок афзоиш ёфт. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ дар ноҳияи Вахш бинои гурӯҳи тоҷикободи шуъбаи ноҳияи Вахши раёсати кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлонро ифтитоҳ карданд. 27 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ дар ноҳияи Вахш бинои гурӯҳи тоҷикободи шуъбаи ноҳияи Вахши раёсати кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлонро ифтитоҳ карданд. зимни суҳбат бо кормандон сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон онҳоро ба хизмати содиқонаву софдилона бар нафъи давлату миллат ҳидоят намуданд. бинои гурӯҳи тоҷикободи шуъбаи ноҳияи Вахши раёсати кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон аз 3 ошона ва 5 ҳуҷраи корӣ иборат буда, дар он барои кору зиндагии кормандон шароити муосир муҳайё карда шудааст. дар ошонаҳои дуюм ва сеюми бино 2 хонаи 3ҳуҷрагӣ ва 2 хонаи 2ҳуҷрагӣ сохта шудааст. дар саҳни ҳавлӣ пас аз ифтитоҳи иншоот президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба 3 оилаи хизматчиён калиди хонаҳои истиқоматиро тақдим намуданд. мавриди зикр аст ки давоми солҳои соҳибистиқлолӣ аз ҷониби роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат ба хусус президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои кору зиндагии шоистаи хизматчиёни ҳарбӣ ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқу тартибот шароити муосир муҳайё карда шудааст ва ин иқдомҳои шоиста минбаъд низ амалӣ мегарданд. нимаи дуюми имрӯз пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳри Леваканти вилояти Хатлон ташриф оварданд. роҳбари давлат нахуст дар кӯчаи Борбади шаҳри Левакант бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15-ро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. 27 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади ифтитоҳи иншооти таъиноти гуногун ва мулоқот бо сокинон ба шаҳри Леваканти вилояти Хатлон ташриф оварданд. роҳбарият ва сокинони меҳмоннавози шаҳри Левакант сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро бо самимияти хоса ва бо шодию нишод истиқбол гирифтанд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст дар кӯчаи Борбади шаҳри Левакант бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15-ро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншоот 3 ошона буда аз 18 синфхонаи таълимию фанӣ аз ҷумла синфхонаи технологияи информатсионӣ бо 12 компютер, китобхона, маҷлисгоҳ бо беш аз 100 ҷойнишаст, синфхона барои ҳунаромӯзии духтарон, ошхона, толори варзишӣ, майдончаи варзишӣ барои бозии футбол, волейбол, теннис ва дигар ҳуҷраҳои зарурӣ иборат мебошад. дар атрофи бинои навбунёд гулу бута ва ниҳолҳои сояафкану ороишӣ шинонида шуда саҳни муассиса пурра сафолатпӯш ва ҳамзамон чароғон гардидааст. муассисаи таълимӣ дар масоҳати 1.6 гектар замин бунёд карда шуда имкон медиҳад ки дар 2 баст 640 нафар хонанда дар шароити хуб ба таҳсил фаро гирифта шавад. муҳтарам ҷаноби олӣ,
شومیتا دولت هستم. اشتراکچی آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است. در سال 2020 تا دور نهایی آزمون اشتراک نموده سزاوار جای افتخاری گردیدم. امسال در آزمون مذکور در نامیناسیون ادبیات کودکان و نورسان، آثار شفاهی، پارچه از آثار منظوم ادیبان کلاسیک و معاصر تاجیک در دور ولایتی آزمون اشتراک نمودم. من زیاده از 5000 نثرشی، 150 عدد اثر، 100 چیستان، 100 تزویر، 100 لطیفه، 100 رباعی، 60 غزل، 6 داستان را از بر نمودم. مرهمی ما، محرمی ما، سبز باغ خرمی ما، واحد در عالمی ما، کوثری ما، زمزمی ما، تاجیکستان، تاجیکستان، شهرهایت ایرسی ما، روستاهایت قدم جا، روستگاهی شمس و مولا، ای تفرجگاه دلها، تاجیکستان، تاجیکستان، گوهری یک دانه ما، کشوری جانانه ما، شکری گوهردانه ما، شکری شکرخانه ما، تاجیکستان، تاجیکستان، با دبیران در کشایی، با سفیران همصفایی، ملکی خاص و خاصی مایی، شاهکاری خدایی، تاجیکستان، تاجیکستان. امسال غیرت شد. تایید جای ولایتی آزمون دو بار آمدید؟ در دوری ولایتی اشتراک نمودم و دوری جمهوری را خواهد گرفتم. حاضرا؟ بله. غیر برنامه‌های درسی باز ادبیات‌های بدیهی هم خواندن کنید. در انشاء نوبنیاد 50 نفر آموزگار با تعلیم و تربیت محصلین مشغولند. بینای مؤسسه تعلیمی از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان در همکاری با شریکان رشد مطابق با طلبات زمان معاصر بنیاد کرده شده است. ما ساختمان مؤسسه رقم 15 را با عهده داشتیم. از آخر ماه فوریه 2020 کارهای ساختمان را سر کردیم، ساخته و به صورت بلند انجام رساندیم. در رفت کارهای ساختمان زیاده از 75 نفر کارگر محلی جلب شده بودند. قبلا در کوچه بربد شهر لوکند مؤسسه تعلیمی موجود نبود و خوانندگان در دیگر مؤسسه‌های تعلیمی شهر تحصیل می‌کردند. زیاد شدن شماره خوانندگان و نرسیدن جایهای نشست در مؤسسه‌های تعلیمی ضرورت بنیاد مؤسسه نو زمانوی را به میان آورد. اکنون افتتاح انشاءات امکان فراهم می‌آورد که من بعد نسل آینده‌ساز وطن در شرایط خوب و امکان مساعد با از خود کردن علم‌های زمان معاصر صاحب کسب گشته در آینده به خلق و وطن خود صادقانه خدمت نمایند. محترم پیشوای معظم ملت، بنده شیرعلی و سفربی غالب آزمون‌های جمهوریوی فنی از فن زبان و ادبیات تاجیک هستم. در سال تحصیلات گذشته در آزمون زیرین اشتراک ورزیده در ولایت سزاوار جای یکم و در جمهوری سزاوار جای دوم گردیدم. اینچنین غالب دور دوم آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است و در این حال اشتراکچی دور سیوم آزمون نامبرده از روی نامیناسیون خواندن و زیاد کردن ادبیات کودکان و نورسان هستم. مرحبا بر شهر ما، ای شاه شاهنشاه ما، ای حبیب مردمان، مشکل کشای روح ما. از قدومت فیض خیزد، نور و ضیا بخشد به کس. مرحبا ای پیشوا، ای رهنما، ای شاه ما. محترم جناب عالی، من شیرعلی محمد غالبی دور دوم آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است. عین حال اشتراکچی دور سیوم آزمونی نام برده از روی نامیناسیون خواندن و از بر نموندن آثار ادیبان کلاسیک تاجیک می باشم. محترم اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، شما در برآمد و واخوری هایتان بارها تاکید کرده اید
که آینده تاجیکستان در دست ما نورسان و جوانانند. رو به کتاب آوردن شخص را با سواد و با خیرت میگرداند. میخواهیم ما نورسان و جوانان رو به آموزش آورده تاجیکستانی عزیزمان را سرسبز و آباد سازیم. تشکر بر شما ای مردی میدان، وطن آباد کردی بحر مایان. پرافشان پرچمت در موج آسمان، کشادی راه صلح و علم و عرفان. هوایی بغبارم تاجیکستان، وطن جانم وطن ای تاجیکستان. بنده بخاری و انیسه اشتراکچی دور سیوم آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است. از روی نمینت خواندن و اذیت کردن ادبیات کودکان و نورسان، محترم جناب عالی، منتداری صمیمانه خود را به شما میرسانم که برای بلند برداشتن دانش و مهارت و رو به کتاب آوردن ما خوانندگان چنین مکتب‌های نو و زمانوی و چنین آزمون‌ها را پیشنهاد کرده اید. در جواب غمخوری‌های پدرانه شما محترم جناب عالی کوشش میکنیم که بهر پایداری دولت و ملتمان سهمگزار باشیم. پیشوای ملت من مرد عالی همت است، مردی با عهد و وفا در راه صلح و وحدت است. شاد باش و زنده باشی تا ابد ای پیشوا، تا ابد نامی نکوید افتخار ملت است. باید گفت که در شهر لیوکند 2 لیسей و 14 مؤسسه تعلیمی موجود بوده. 781 نفر آموزگار برای تعلیم و تربیت 13429 نفر خواننده مشغولند. در دوره جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر تا امروز 2 مؤسسه تعلیمی و 12 سینخانه ایلاوگی ساخته به استفاده داده شد. ساحه معارف شهر لیوکند در حالت رشد بی‌میلان قرار داشته. عین زمان در شهر لیوکند 16 مؤسسه تعلیمی، 4 مؤسسه تا مکتبی از جمله 1 مؤسسه تا مکتبی خصوصی فعالیت نموده ایستادند. قید کردن به مورد است که دستاورد خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی شهر در آزمون و المپیادهای جمهوریوی خیلی نظررس است. پیش از همه با اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان برای غمخوری دائمیشان به ساحه معارف از جمله در ساختمان چنین مؤسسه‌های تعلیمی زمانوی که امروز مورد استفاده قرار گرفت. برای تعلیم و تربیت نسل نورس شرایط‌های مساعد تعلیمی فراهم آمده است. منتداری صمیمی اهل معارفچیان شهر لیوکند را می‌رسانم. سرور دولت محترم امامعلی رحمان پس از افتتاح و شناسایی با امکانات‌های مؤسسه نوی تعلیمی، کارمندان ساحه علم و معارف را برای در روحیه خودشناسی و خودآگاهی تربیت نمودن جوانان هدایت کرده، آنها را وظیفه‌دار نمودند که برای جلب هرچی بیشتر جوانان به آموزش زبان‌های خارجی و علم‌های دقیق از هر وقت دیده مسئولیت شناس باشند.